додстонии кулли тоҷикистон мегӯяд дар соли ҷорӣ 2 корманди милиса ва 1 корманди мақомоти амният бо ҷурми шиканҷа ба 12 ва 13 сол маҳкум шуданд. ин ниҳод гуфт муроҷиати сокинон дар бораи шиканҷаи кормандони мақомоти интизомӣ ва тафтишотӣ афзудааст. дар нимсоли якуми соли 2018 вобаста ба ҷои додани ҳодисаҳои шиканҷа 37 муроҷиат ворид гардидааст. албатта дар қиёс бигирем назар ба ҳамин давраи соли гузашта خیلی زیادتر می باشد چون که همین رقم در سال گذشته 9 عدد را تشکیل میداد. маъмулан гумонбарон дар ҷиноятро мақомоти интизомӣ ҳангоми боздошт ва бозпурсӣ шиканҷа мекарданд. наздикони шиканҷашудаҳо мегӯянд барои ҷурмеро ба афроди гумонбар бор кардан аз шиканҷа кор мегиранд. шамсиддин зайдуллоев сокини 25-солаи шаҳри душанберо мақомоти интизомӣ бо гумони гардиши маводи мухаддир боздошт карда пас аз 5 рӯз ҷасади ӯро волидонаш аз сардхона гирифтаанд. баъд ҳамун коргарои орган баъди ним соат пас омадан ҳамин хонаи аташ омад пурсид гуфт я маслиҳат пурсум гуфтум ҳо пурси маҳрамат дуромадан 5-6 кас ҳаминҷа бачаи мара гуфтанд ту гунаҳгорӣ бояд бирем мо далил дорем бояд бирем қатъиян одам рӯпарӯ кунем. баъд гирифтам бурдан рӯзи 8-ум буд. баъд ҳамун рӯзи 13-ум саҳариш задан киштан чӣ коре кардан задан киштан бурдан дар ҳамун морг фуриданша. солҳои ахир омилони шиканҷа дар тоҷикистон маъмулан беҷазо мемонанд. созмонҳои алайҳи шиканҷа мегӯянд мушкили аслӣ ин аст наздикон вақте муроҷиат мекунанд ки изи шиканҷаро пайдо кардан ва собит кардани он номумкин аст. албатта чанд нафар ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. ҳатто ночизам бошад ба баъзе оилаҳо компенсатсия ҷубронпулӣ пардохт карда шудааст. вале он ҷубронпулиҳое ки пардохт карда мешаванд албатта нафарон наздикони онҳо ба он розӣ набуда боз ҳам ба инстансияҳои оянда яъне судҳои зинаҳои болоӣ шикоят оварда истоданд. соли 2018 ба созмонҳои ҳуқуқи инсон 18 муроҷиат дар мавриди шиканҷа шудааст ки пайвандони шиканҷашудаҳо дархости кӯмак карданд. ба гуфтаи созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи инсон дар бисёр ҳолатҳо ҷабрдидаҳо шикоят намекунанд чунки намехоҳанд бо мақомоти интизомӣ сар ба сар шаванд.